Беҳтарин неъмати рӯи олам барои мардуми шарифи Тоҷикистон соҳибистиқлол гаштани давлат мебошад. Маҳз бо шарофати соҳибистиқлолии давлат ва кӯшишҳои пайвастаи президенти маҳбуби кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷашни Тиргон дар қатори ҷашнҳои Меҳргон, Сада ва Наврӯз аз нав эҳё гардид. Ин ҳама ҷашнҳо марбут ба табиат буда, хоси фаслҳои сол мебошанд. Мардуми мо Тиргонро дар тобистон, Меҳргонро дар тирамоҳ, Садаро дар зимистон ва Наврӯзро дар баҳор бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил менамоянд. Ҷашни Тиргон, яъне ки баробар ба ан ҳамун 21 июни солшумори мелодӣ мебошад. Дар ин ҷашн чӣ хусусият дорад? Ин ҷашн ба ан ҳамун об вобастагӣ дорад, чунки Ҷумҳурии Тоҷикистони мо, яъне ки ҷумҳурии агросаноатӣ мебошад ва кишоварзони мо ниёз доранд ва мо ба ҳамин хотир, яъне ки ан ҳамун таҷрибаи омӯхтаи замонҳои давраи қадимро аз нав эҳё карда, имрӯз ба мардум, яъне ҳамчун роҳнамо нишон медиҳем, ки ан ҳамин мардуми, яъне ки донишмандони мо дар соҳаи кишоварзӣ таҷрибаи бой доштанд. Аввалин бор чун унсури, чун ҷашни табиӣ, яъне бо унсури табиат, ки гуфтем, об рабти ё алоқамандии зиёд дорад, ҷашн гирифта мешавад. Ниёгони мо дар гузашта ҷашнҳои Садаро, ки мутааллиқ, масалан, ба зимистон аст, ҷашн мегирифтанд. Дар баробари ҷашни Наврӯз, ки ба эҳёшавии табиат рабт дорад, ва ҷашни Меҳргон, ки ба ҳосилғундорӣ рабт дорад, ҷашн мегирифтанд. Ва Тиргон ҳам чун ҷашне аст, ки рабте ба унсури табиат, ба об буда мешавад. Маълум аст, дар бораи ҷашнгирии Тиргон, агар худи мафҳуми Тиргона хубтарак назар афканем, маълум мегардад, ки Тиргон бо рӯшноии офтоб, чун тир, масалан, ба замин ки рӯшноии офтоб мерасад, таъсири гармии рӯшноии офтоб ба замин мерасад, ба ҳамин хотир аҷдодони мо ба ин ҷашн ҷашни Тиргон ном дошт. Дар сарчашмаҳои таърихӣ ва китобҳои мӯътабари шоирону таърихнигорони асрҳои гуногун аз ин ҷашнҳо ёдовар шуданд ва Тиргонро ҳамчун ҷашни офтоб, замин ва файзу баракати ин обу хоки зарбахш маънидод намуданд. Тиргон хоси тобистон буда, деҳқон аз баракати ин обу хок дастархонро файз мебахшад ва бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ, меваю сабзавот бозорҳои истеъмолиро таъмин мекунад ва ҳатто ба содирот ҳам муваффақ мешавад. Аз ин ҳама марди барзгар нерӯи тавони нав мегирад ва ба кишту кори такрорӣ омода мешавад. Иҷрои ин амалҳо ба об зич марбут буда, ниёзмандии кишоварзон ба об дар истеҳсоли маҳсулот зиёд мегардад. Ин яке аз стратегияҳои имрӯзаи кишвари мо мебошад, ки ҷаноби олӣ дар Созмони Милали Муттаҳид, яъне масъалаи обро, яъне ки се дафъа, яъне қабул карданд ва Созмони Милали Муттаҳид, ҷомеаҳои, яъне ки давлатҳои хориҷ, ҷомеаи ҷаҳонӣ дастгирӣ кард ва истифода кардани самаранокии об ва ки ҳифзи пиряхҳо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз масъалаҳои стратегияи глобалӣ дар ҷаҳон рафта истодааст. Яъне моро зарур аст, ки яъне обро сарфакорона истифода бурда ва доир ба ан ҳамин зироатҳои обёршаванда ва ё ки танқисӣ аз об ба кишварҳои ҷаҳон, яъне сайёраҳои ҷаҳон, яъне саҳми худамонро гузорем. Маълум аст, ки ҳар рӯз, ҳар ҳафта, ҳар моҳи, масалан, солҳои аҷдодонамон номҳои махсусро ба худ доштанд ва Тиргонам ин беҳуда нест. Агар ба сарчашма ва манбаъҳое, ки ҷашни Тиргон ҷашн гирифта мешудааст, маълумот диҳем, аввалин бор дар китоби Авесто дарҷ гардидааст ва баъдтар, баъди китоби Авесто, дигар сарчашмаҳои асри миёнагиам вохӯрдан мумкин аст. Як давраи муайян, масалан, ҷашни Тиргон ба он шукӯҳу шаҳомате, ки ҷашн гирифта мешуд, ҷашн гирифта нашуд. Ва маълум аст, ки зиёд осоре, ки дар бораи ҷашни Тиргон маълумот медиҳад, ин осори Абурайҳони Берунӣ, Осорулбоқия аст. Дар гӯшаю канори мамлакат кишоварзону боғдорон ва мутахассисону олимони соҳаи кишоварзӣ намоишгоҳи идона ташкил карда расму таомули аҷдодиро пешниҳоди ҳамагон мегардонанд. Маҳз дар фасли тобистон аз сахои замини зарбахш ва Тиргон дастархони мардум бофайзтар гардида, сокинони диёр аз меваҳои шаҳдбор ком ширин мекунанд ва барои зимистон ҳам оғози захираи маводи ғизоӣ аз ҳамин фасл сарчашма мегирад. Дар ин рӯзҳо аҷдодони мо ба пӯшидани об, тоза кардани масалан хонаҳо танҳо ба воситаи об машғул мешуданд. Яъне ба ҳамин восита, ба ҳамин унсур масалан то як андоза ки ҳам унсури эътиқодишон буд ва ҳам унсури масалан зиндашавии табиат буд, рабт дода масалан ҷашни Тиргонро эҷод карданд. Тиргон ба об вобастагӣ дорад ва худи ан ҳамин мардуми деҳқон, ки кори кишоварзиро ба анҷом мерасонад, барои он об бисёр лозим аст. Ва ҳамин хотир, яъне ки ҳурмату эҳтиром нисбат ба қувваҳои табиат ва ҷамъият масалан, яъне ки ҳампайвастагӣ мекунад. Ва худи гузаштагони мо аз давраҳои қадим ба ҳунармандӣ, кишоварзӣ ва чорводорӣ, ки шуғли асосӣ доштанд, ва ана ҳаминро мо мехоҳем, ки боз аз нав, яъне зинда намуда, яъне ки боз ҳам таҷрибаи таърихии худамонро, яъне ки зиёд намуда, яъне маҳсулотнокии кишварамонро, пешравии кишварамонро дар арсаи байналмилалӣ боз ҳам баланд бардорем. Умед аст, ки дар қатори дигар ҷашнҳои миллӣ ҷашни Тиргон ҳам ба феҳристи ғайримоддии фарҳангии ЮНЕСКО шомил шуда, бори дигар миллати соҳиб фарҳангу соҳиб тамаддун будани миллати тоҷикро гувоҳ хоҳад шуд. Аз ин нигоҳ насли ояндасози миллат бояд ба қадри таъриху тамаддун, ҷашнҳои миллӣ, арзишҳои миллию фарҳангӣ бирасад ва дар рушду такомули расму таомули аҷдодӣ дар сатҳи баланди ватандорӣ баргузор кардани чунин ҷашнҳо ҳиссагузор бошад, зеро ин ҷашнҳои бузург муаррификунандаи давлату миллати тоҷик дар арсаи ҷаҳонӣ маҳсуб меёбанд, ки Тиргон ҳам ба ин қатор шомил мебошад. Саидзода Шералӣ, Шӯҳрати Шералӣ, Манучери Одина барои барномаи иттилооти Ахбор.